Акай Бахай Ванҷӣ, як саволтон тим, ака, мумкин? Нест. Ҳами шумо чӣ мегӣ ҳамхел ҷавонмардоеро, ки хоҳар, апай мардума мегиранд, духтарако ина бигирем, тоҷики худмона мегиранд, дар ютубу видео мекунанд, дар ҳар ҷо мепартоянд? Чӣ гуфтани ҳамхел мардакода, ака? Ман ҳамина гуфтанем, ки субҳоналлоҳ, як духтараки тоҷик бечора хам мекунад, ки ҳами тифлякша тоза кунад. Ту ҳами хел шерамардӣ, ту ҳами хел мардӣ, ки ту вай тифлякша тоза кариста, сураташ гирив, худша бечора дар фейсбуку ютуб бина. Субҳоналлоҳ, мана хидма падарам як насиҳат кард, гуфт, худо раҳматш кунад. Гуфтам: «Падарҷон, чӣ хизмат кунам?» Пешай гузашта шуданаш, сеюм рӯзи иди Қурбон мӯсфид ай дунё рафт, худо раҳматш кунад. Гуфтам: «Падарҷон, ман чӣ хизмат кунам?» Гуфт: «Бачаҷон, ягон хизмат барои ман дар кор нест, ба амали нек ба он дунёра биё». Неки афсӯс, афсӯс, ки ҳамаи амали нека мо кардан наметунему манам дафт мешавам ин дунё. Неки ҳами сухани ман барои ту, бача, бирасад. Ту нами қаламфирӣ, инами қаламфире, ки хӯрдан намешавад, инами қаламфир, амо қаламфир тӣ. Ҳамин гапи мара фирфиро кун ва устодаш қатӣ бай мана ответ тиям. Ман ҳами хел ответет медим, ки ҳами хел ответет метиҳем, ки ба сари гури ман мегзарӣ, ҳам хандат мегирад, ҳам ларзат мегирад. Тамизу ахлоқ, тамизу ахлоқ. Ту Аллоҳ мегӯй, аяқибаш 12-та душмонига чӣ хел Аллоҳ? Ту Аллоҳ ки гуфтӣ, аяқиби Аллоҳ гуфтагӣ ҳақорат нате, духтари мардака ютубой нате. Ответе, ответа аймондаки.